салом ҳамкасбони гиромӣ. дар симхонаҳои мо хонандагоне ёфт мешаванд ки ба саволҳо ҷавоб намедиҳанд ё хомӯш меистанд. ман ҳамеша кӯшиш мекунам ки чунин ҳолатҳоро бартараф намоям. бештар фаъолиятҳоеро истифода мебарам ки натиҷаи хуб диҳад. усули ҳар як хонанда бояд ҷавобе бидиҳад. сифатнокии иштироки хонандагонро ҳангоми посух додан ба саволҳо таъмин менамояд. вақте ки ба хонандае саволро пешниҳод мекунам вале ӯ ҷавоб дода наметавонад, ман яке аз 4 усули зеринро барои ёрӣ расондан истифода мебарам. якум, ман ҷавобро мегӯяму хонанда онро такрор мекунад. дуюм, барои ҳидоят кардани хонанда ба ҷавоби дуруст, ман маълумоти иловагии ёридиҳанда медиҳам. сеюм, ман аз дигар хонанда хоҳиш мекунам, ки ҷавобро гӯяд, то ки хонандаи якум онро такрор кунад. чорум, ман аз дигар хонанда хоҳиш мекунам, ки маълумоти ёрирасонро диҳад, то ки хонандаи якум ба воситаи он ҷавобро ёбад. ин фаъолият шубҳа, тарс ва ҳаяҷони хонандаро бартараф намуда, хонандагонро барои сухан кардан ва ба саволҳо ҷавоб додан бо ҷуръат мегардонад. хонанда ба худ боварӣ пайдо намуда, кӯшиш мекунад ақидаҳои худро пешниҳод намояд. қани абдусамад, ба саволи ман ҷавоб диҳед. бачаҳо дар куҷо бозӣ мекарданд? ҷавобро наёфтӣ? ҳоло ман ба ту ёрӣ мерасонам. ман ҷавобро мегӯям, шумо баъд аз ман такрор кунед. бачаҳо дар майдончаи варзишии деҳа бозӣ мекарданд. бачаҳо дар майдончаи варзишии деҳа бозӣ мекарданд. офарин, шинед. барои чӣ бозӣ зуд қатъ мешуд? қани марьям, барои чӣ бозӣ зуд қатъ мешуд? ҷавобро намедонед? ҳоло ман ба шумо маводро пешниҳод мекунам, то ки шумо ҷавобро ёбед. ана инро хонед, ҷавобашро меёбед. қани собит, ба саволи ман ҷавоб деҳ. чаро бачаҳо ба сӯи Искандар давиданд? ҷавобро намедонед? ба собит ки ёрӣ мерасонад? қани муҳаммад, шумо ёрӣ расонед? барои он ки Искандар дар даст туби нав дошт. офарин. собит, ҷавобро фаҳмидед? такрор кунед. барои он ки Искандар туби нав дошт. офарин, шинед. барои чӣ Искандар дар ҷояш хомӯш монд? кибриё. ҷавобро намедонед? абдусамад, шумо ба кибриё ёрӣ расонед?